салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. Умедворам хуб ҳастед, сиҳат саломат ҳастед ва нафароне ки аъзои канали ман ҳастанд, обуначи яъне подписчикои канали ман ҳастанд, ман медонам ки видеоҳои ман автоматически ба шумо меравад ва шумо тамошо мекунед. ва имрӯз як хабари хуш дорам оиди гирифтани шаҳрвандии Русия, яъне гражданствои Российской Федератсия. хабари хуш дорам. метавонед ки видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. вақте видеоро гӯш кардед, хоҳиш мекунам лайк гузоред, класс монед, то ки видеоҳо паҳн шавад, дигарон низ бубинанду истифода баранд. савоб ҳам барои шумо расад, ҳам ба ман. шумо хеле хуб медонед ки ютуб дар Русия маблағ намедиҳад. ман бепул дар ҳамаи ютуб видеоҳои худро аз аввал то охир монда истодам ба хотири савоб, ба хотири нафароне ки дасти дуо бардоранд. манро раҳмат гӯям, ба хотири кори нек. барои ҳамин шумо вақте ки видеоҳои манро мебинед, ҳатман класс ё лайкро гузоред. ва ғайри ин гуфтаниам ки нафароне ки бисёр савол медиҳанд дар бораи тезтар гирифтани шаҳрвандии Русия. якум боз мегӯям, забони русиро хуб ёд гиред. дуввум, нафароне ки мехоҳед ки тезтар қонунан ҷавон бошед, бо роҳи осонтар, яъне ки бе фиреби ягон кас шумо шаҳрванди Русия шавед, хуб мешавад ки шумо ба мақсади кор кардан, ба мақсади таҳсил кардан ба Русия биёед. яъне ки забони русиро хуб ёд гиред. дар худи ҳамон Тоҷикистон ё Узбекистон мешавад ки ҳуҷҷатҳои худро барои таҳсил кардан супоред, баъдан ба Русия биёед. ва метавонед ки ба Русия омада дар ҳамон донишгоҳҳо ҳуҷҷатҳоро супорида, яъне дохил шавед. аз ҳама хуб осонтар шартномавӣ дохил шавед. ҳуҷҷатҳои худро барои шартномавӣ дохил шудан, яъне даговарной дар мактабҳои олӣ осонтар аст, чунки шартномавӣ даговарной тезтар қабул мешавад донишҷӯ. вақте шумо аз сарҳад мегузаред, мигратсиони карта шумо савол медиҳанд ки шумо ба кадом мақсад ба Русия омадед. шумо ба мақсади таҳсил бошад, учё бара масалан таҳсил гӯед, баъд иммигратсиони картаро гирифтед ки учё ба хат задагӣ, яъне таҳсил, ин бехато аст ва омада дар Федератсияи Русия дар кадом шаҳре зиндагонӣ мекунед, дар қайд монед, дар қайди ҷои зист монед, баъдан ҳуҷҷатҳои худро ҷамъоварӣ карда дар ҳамон донишгоҳе ки месупоред бурда супоред. агар боз мегӯям даговарной супоред, тезтар дохил мешавед. аз ҳамон пуле ки хароҷот мекунед, патент мегиред, регистратсия мекунед, регистратсияҳои қалбакӣ мекунад, чандин инсонҳо запрет шуданд, депорт шуданд. ҳамин таҳсил кардани шумо 100 маротиба беҳтар аст ва бехато аст ва қонунан аст ва фоидаҳои зиёд ба шумо меорад. чӣ хел фоида меорад? вақте ки шумо омада дохил мешавед, аввал ин ки вақте дохил мешавед, дар он ҷо хобгоҳ ҳаст, ба шумо хобгоҳ медиҳанд. аз ҳамон иҷора мешитагӣ ҷода арзонтар хобгоҳ медиҳанд. шуморо дар қайди ҳамон хобгоҳ регистратсия мекунанд, дар қайд мемонанд ва шумо донишҷӯ мешавед. шумо билети донишҷӯӣ мегиред, яъне ки ҳамон баъд ҳуҷҷатҳои худро аз ҳамон донишҷӯ масалан маълумотнома мегиред ки шумо донишҷӯи ҳамон донишгоҳ ҳастед. дар асоси ҳамин ҳуҷҷатҳои худро месупоред барои гирифтани РВП. айни ҳол РВП аст ва дар оянда аз байн бояд равад, қонунҳои навқатӣ. шумо РВП ки гирифтед, баъди РВП кӯшиш кунед бо ҳуҷҷатҳои худро ҳамин хеле ки РВП супоред, бо вид на жителство супоред. вид на жительство гирифтед, бо оҳиста оҳиста ҷамъ карда ҳуҷҷатҳоро бо супоред гражданство, шаҳрвандии Русия. шумо фикр кунед ки ҳам донишҷӯ мешавед, ҳам ихтисос мегиред, ҳам дипломи Русия мегиред, ҳам инчунин шумо шаҳрванди Русия мешавед, ҳам кор осонтар меёбед дар Федератсияи Русия. вақте шумо духтар ҳастед ё писар ҳастед, мард ё зан ҳастед, омада дохил шудеду дипломи Русияро гирифтед, ихтисос гирифтед, ҷои кор ёфтед, албатта барои шумо осон мешавад ки падар ё модари худро оварда шаҳрванди Русия кунед. аз рӯи падар модари шумо, фарзандони падаратон ҳамашон метавонанд шаҳрванди Русия шаванд. яки шумо даҳҳо нафарро метавонед ки кӯмак кунед осонтар қонунӣ, яъне гирифтани шаҳрванди Русия. барои ҳамин роҳи осонтар ҳамин аст. ғайри ин нафароне ки бо программа переселение меоянд аз давлатҳои худ навбат мегиред, моҳҳо навбат интизор мешавед, ҳуҷҷатҳои худро бехато месупоред. дар бораи ин видео дорам ман, дар бораи программа переселение видеоҳои пештарро бинеду истифода баред, такрор накунам. бо программа переселение ҳама вақт ки дохил шудед ё шомил шуданӣ бошед, пеш аз ҳама як чизро фаҳмед ки видео дорам дар ҳамин канал ки кадом минтақаҳо переселенҳоро қабул мекунанд, ба ҳамон минтақаҳо ҳуҷҷат супоред. шумо ба ҷое ки қабул намекунанд, ҳуҷҷатҳои худро месупоред, омада 2-3 моҳ гашта мераванд, шуморо отказ рад мекунанд аз омадан ба Русия.
барои ҳамин дар видеоҳои ман ҳаст кадом минтақаҳо қабул мекунанд. ғайри ин ҳуҷҷатҳои худро дар сафорати русия вақте месупоред мутахассисонро савол диҳед ки кадом минтақаҳо переселенҳоро қабул мекунанд. онҳо ба шумо рӯйхат бояд диҳанд. рӯйхатро гирифта ба ҳамон ҷое ки переселен қабул мекунанд ба ҳамон ҷо ҳуҷҷат супоред. ба ҷои мехостагӣ худ насупоред, чунки ҳатман рад отказ мешавед. вақте ки шумо ба ҷое ки дар рӯйхат аз ҳуҷҷат супоридед, шуморо қабул кардан, шумо ба русия омадед, дар он ҷо шаҳрванди русия шудед, 2 сол кор мекунед, 3 сол кор мекунед, 1.5 сол кор мекунед, баъд метавонед аз он ҷо ба ҷои дилхоҳ ба шаҳри яъне ки ба шумо маъқул рафта кор ва зиндагонӣ кунед. роҳашро бояд шумо ана ин хел донед. ғайр ин гуфтаниам ки нафароне ки зиёд мепурсед, роҳи осонтар ҳамин аст ва нафароне ки забони русиро хеле хуб медонед, метавонед ки дар асоси масалан носитель русский языка дар асоси комиссия, яъне шумо аз комиссия гузашта баъд вид на жительство месупоред, баъд гражданствои русия месупоред. ин бениҳоят мушкил аст, аммо нафароне буданд ки бо ин роҳ шаҳрванди русияро гирифтанд. ғайр ин нафароне аст ки дар асоси ақди никоҳи қонунӣ бо шаҳрвандони русия осонтар қонунан яъне шаҳрванди русияро мегиранд. нафароне ҳастанд ки аз рӯи падар ё модар ё фарзандон шаҳрванди русияро мегиранд. роҳҳо зиёд ҳастанд. аммо ба шумо ҳаминро гуфтаниам ки нафароне ки ин навигарие ки имрӯз ман ба шумо гуфтаниам аз 1 июни ҳамин сол 2022 сол ин навигарӣ яъне пешниҳод шуд. нафароне ки таваллуд шуданд, шаҳодатномаи таваллуди онҳо РСФСР навиштагӣ, ана ҳамуно айни ҳол сину соли онҳо новобаста ки чанд сол ҳастанд, онҳо метавонанд ба русия омада дар қайди ҷои зист монда ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани вид на жительство супоранд. баъди вид на жительство гирифтан муддати 4 моҳ вид на жительство мегиранд, баъди вид на жительство мегиранд шаҳрванди русия. шаҳрванди русияро аз 3 то 4 моҳ аст. баъдан баъди онҳо метавонанд фарзандони онҳо аз рӯи падар ё модари онҳо яъне ки шаҳрванди русия шаванд. ва ҳаминро гуфтаниам ки РСФСР яъне ози ман ба шумо фаҳмонам, нафароне ки шаҳодатномаи таваллуди онҳо анамихел дар шаҳодатномаи таваллуди онҳо РСФСР навиштагӣ. агар падар ё модари шумо анамихел шаҳодатномаи таваллуд дошта бошад, агар худи ӯ нахоҳад ба русия омада шаҳрванди русия шудан, шумо метавонед ки дар асоси шаҳодатномаи таваллуди падар ё модар омада дар русия ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани вид на жительство супоред. баъди 4 моҳ вид на жительство мегиред, баъдан ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани шаҳрванди русия месупоред ва шаҳрванди русия мешавед. агар падар ё модар шаҳодатномаи таваллудаш ҳамихел РСФСР буду вафот кард, шумо дар асоси анамо ҳуҷҷат низ метавонед ки омада носитель русский языка аз комиссия гузаред, баъдан баъди он шумо метавонед вид на жительство супоред, баъд гражданство супоред. нафароне ки падару модар яъне ки агар зинда бошанд омада ҳуҷҷат кунанд бо хубтар, ҳам шаҳрванди русия мешаванд, ҳам нафақаи русияро мегиранд, ҳам фарзандон аз рӯи онҳо шаҳрванди русия мешаванд. агар онҳо дар қайди ҳаёт набошанд, дар асоси ҳамон ҳуҷҷатшон фарзандон метавонанд ки яъне ки шаҳрванди русияро гиранд. ва ғайр ин гуфтаниам ки кадом ҳуҷҷатҳо лозим аст. нафаре ки ҳам шаҳодатномаи таваллуди РСФСР дорад, диплом дорад, загранпаспорт дорад, паспорти миллӣ дорад ва яъне билет дорад, чизе ки дорад бояд ҳуҷҷатҳои худро ҷамъоварӣ карда баъд ба русия биёяд. ҳуҷҷатҳо ҳама як хел фамилия име отчество бошанд, хато набошанд. агар нафаре ки нахоҳад пиронсол бошад, худаш нахоҳад ки шаҳрванди русия шавад, фарзандонаш бемалол аз рӯи шаҳодатномаи таваллуди вай метавонанд ки омада дар федератсияи русия яъне ки ҳуҷҷат гузорӣ кунанд. ва барои ҳамин нафароне ки давлатҳое ки бевиза ҳастанд, масалан Ӯзбекистон, Тоҷикистон, онҳо ҳуҷҷатҳои худро ҷамъоварӣ карда омада месупоранд, яъне ба онҳо маълумотнома аз МВД лозим нест барое ки суд шудан нашудан, справка о несудимост. масалан давлатҳои виза қатъиян онҳо ҳатман бояд справка биёранд, маълумотнома биёранд ки онҳо яъне ки суд нашудаанд ё ки суд шудаанд ба фалон модда. барои ҳамин инро низ ба шумо мефаҳмонам, ин маълумотнома албатта лозим аст. нафароне ки падару модари онҳо ҳамихел шаҳодатномаи таваллуди РСФСР дорад, дар қайди ҳаёт аст ва намехоҳад омадан, фарзандаш мехоҳад омадан, агар оиладор бошад фарзандаш, ҳамаи ҳуҷҷатҳои худаш, зану фарзандаш бояд бехато бошанд, омада ҳуҷҷатгузорӣ кунад. агар ки оиладор набошад, аз ЗАГС справка маълумотнома мегирад ки зан бошад, масалан шавҳар надорад ё мард бошад яъне зан надорад гуфта, яъне оиладор нест гуфта ҳатман маълумотнома овардан лозим ба ин ҷура.
غیر این ба шумо гуфтаниям ки нафароне ки савол медиҳед пеш аз ҳама аввал дар канал дар омада аз бари боло ҳамин калимаи видеоро масалан ҳамин калимаи видеоро зер кунед. вақте зер кардед видео қатурак мераванд. ба шумо видеои даркориро фақат дида аз ҳамон истифода баред. видеоро надида савол нависед. агар саволи шумо ҳаминҷа дар канали ман видео бошад ман ба саволи шумо ҷавоб намедиҳам. барои ҳамин аввал бинед баъд саволи худро гузоред. ва агар оиди ҳамин навигарие ки оиди рсфср масалан ҳуҷҷатгузорӣ кардан ягон саволҳо бошад ё дигар саволҳо дошта бошед дар поёни кадом видеое ки хоҳед марҳамат нависед дар комментария саволҳои худро нависед. вақт шавад ба саволи шумо ман ҷавоб менависам. вақт нашавад мумкин ки бо ҷамъ карда саволҳоро як видео карда ба шумо пешниҳод мекунам. ва худатон медонед ки тобистон аст. тобистон мана имрӯз 1 июн аст. 1 рӯзи тобистон аст. вақте тобистон мешавад ҳар як инсон мехоҳад ки ба ҷое ки сафар кунад, ба ҷое ки меҳмонӣ равад, масалан ба ҷое ки истироҳат равад. на ҳама вақт инсон вақт дорад ки масалан дар интернет шинад ё ки бо телефону бо компютеру бо дигар машғул шавад. барои ҳамин саволҳо бошад марҳамат нависед. ва ғайр ин гуфтаниям ки нафароне ки дар канали ман видеоҳои манро мебинед ҳамон классро зер кунед, яъне ки лайк мемонед видео паҳн мешавад. шумо хуб медонед ки ютуб ҳозир маош маблағ намедиҳад. инро хуб медонед. дар дигар давлат намедонам, дар русия намедиҳад. чанд моҳ шуд ки маблағ намедиҳад. ман ки умуман нагирифтам медонам ки ҳозир маблағ намедиҳад. фақат аз барои савоб, аз барои аллоҳ вақте ки видеои манро мебинед класс монед, лайк монед ба хотири нафароне ки ба онҳо ҳамин видеоҳо ба монанди обу ҳаво лозиманд. онҳо мебинанд, истифода мебаранд, хурсанд мешаванд, саргардона мешаванд. ин ҳам ба шумо савоб мерасад, ҳам ба ман савоб мерасад. дар амони худованд бошед, саломат бошед. саволҳо бошад дар комментариҳо нависед.